Алейкум бардоро 6 телефони нав гирифтагин бардоро лайкора шапалоқ шап кунем бардоро телефони бақват шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Буғра бардоро марҳамат на тамошо кунед лобои намо телефону бардоро дорем кадом мақсад харидоро занг занем бардоро шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Буғра магазин акай смоя бардоро на тамошо кунед Redmi 9S дорум ина бародар нархиш 900 сомон 800 сомон неш Honor дорум нархиш 500 сомон S10 Plus дорум нархиш 2500 сомон бардоро тамошо кунед лайкора бизанед магазин акай сепун аяма дарзун мета кредит мета бе фоиз мета не S21 Ultra S21 Ultra пачка 1200 сомон нава S21 Ultra оригинал садои 5000 сомон 6000 сомон бардоро тамошо кунед любой намо телефон аст ина Redmi Honor хуяви тамошо кунед бардоро марҳамат ина любой хе телефон бардоро дорем марҳамат тамошо кунед лайкора бизанед видео нав мекунед шумо намия шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳора магазин акай смона бардоро чӣ гуфтанем шуморо дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем YouTube дан бардоро канал дорум дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардоро марҳамат на тамошо кунед номери моно 107 89 18 кадом Алишия фурӯшия болои шумо ина биёред магазин акай смон мета бардоро марҳамат на биё тамошо кунед